дар бозори молу колои тоҷикистон ҳамакнун тавлидоти узбекистон вориди рақобат бо молҳои истеҳсоли чину қирғизистон ва туркия шудааст. теъдоде аз соҳибкорон дар тиҷораташон ба молҳои тавлиди узбекистон бартарӣ медиҳанд. наргиз ҳафизова, як соҳибкори бозори корвон, аз 6 моҳ ба ин су самти тиҷораташро дар воридоти мол тағйир додааст. назар ба хитои қирғизистон беҳтар аст. ҳам раҳкирош арзон, ҳам байни муддати кӯтоҳ рафта мебинем. соҳибкорон мегӯянд, як мушкили аслӣ дар тиҷорати онҳо аз чину қирғизистон ва кишварҳои дигар баъзан банд мондани молҳои воридотӣ дар марз ва роҳ буд. соҳибкорон борҳо бо сабабҳои мухталиф ҳафта ва моҳҳо интизори моли ворид кардаашон мемонанд, ки боис ба гузаштани мавсими моли тиҷоратии онҳо мегардад. аммо ба гуфтаи тоҷирон, воридоти моли босифаттар аз чину қирғизистон ва рақобатпазир аз узбекистон осонтар аст. ҳозир мо истеҳсоли ӯзбекистон кастуну бурукҳо аст, комплект пиҷакҳо аст, курткаҳо мезанем, ҳамин палтои дарозу плашу ҳамин чизо мебиёрем аз Ӯзбекистон. бозорҳои тоҷикистонро маъмулан молу колои истеҳсоли чину туркия пур кардааст, аммо таи чанд соли ахир дар баробари чин дар ин бозор молҳои истеҳсоли қирғизистон ҳам бо нархи нисбатан дастрас харидор пайдо кардааст. ба гуфтаи соҳибкорон, ба молу колои истеҳсоли ӯзбекистон, ки ҳудудан як соли ахир бозорҳои тоҷикистонро пур кардааст, рӯзҳои аввал харидорон чандон таваҷҷӯҳ намекарданд. кам мегуфтан ӯзбекия гуфтан ҳамият намедонам. баъде ки дидан сифатоша истифода ки бурдан ӯзига проблема нест гирифтест. моли ӯзбекистонро дар бозори молу колои кишвар бештар аз ҳама дар растаи фурӯши пойафзол дидан мумкин аст. харидорон мегӯянд, дар аксар маврид сифати ин моли тавлиди ӯзбекистон аз чин беҳтар аст. хитои буду маски бо туркия ҳам аст, ӯзбеки ҳам пешравӣ, хитои бо арзонтар мепӯшем соза озиража ягон пайд нест. баробари боз шудани марзи миёни тоҷикистону ӯзбекистон на танҳо шароити сафари сокинони ду кишвар, балки роҳи воридсозии маҳсулот ба тоҷикистон ҳам вор шуд. ҳамин тавр ҳоло дар баробари бозори молу коло, бозорҳои фурӯши ашёи рӯзгор ва техника барои хона ҳам пур аз маҳсулоти сохти ӯзбекистон аст. иқтисодшиносон аз ин падида тавсиф мекунанд, аммо мегӯянд, хуб мебуд агар тоҷикистон ҳам маҳсулоти ватании худро ба ӯзбекистон интиқол диҳад. дар замони сард будани робитаҳо тоҷикистон бо ӯзбекистон камтарин муомилоти иқтисодиро дошт. дар соли 2015 ҳаҷми гардиши мол миёни ду кишвар ҳамагӣ $12 миллион буд. аммо тибқи иттилои оҷонсии омори тоҷикистон, табодули молу коло миёни тоҷикистон ва ӯзбекистон дар соли 2018 беш аз $280 миллион ташкил додааст. гардиши савдо миёни ин ду кишвар нисбат ба соли пеш 2.3 баробар зиёд шудааст. аммо ҳамоно дар воридоти молу коло ба бозорҳои тоҷикистон чин дар ҷойи аввал қарор дорад. табодули молу коло миёни тоҷикистону чин дар соли 2018 беш аз 600 ва байни тоҷикистону туркия $400 миллион ташкил додааст.